ваҳдати миллӣ асоси оромиву осудагии халқ, кафолати инкишофи давлат ва муҳимтарин омили рушди ҷомеа мебошад, таъкид медоранд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Салом бинандагони иззатманд. Нашри навбатии барномаи сиёсат ва ҷомеаро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. дар ин нашри барнома доир ба ваҳдати миллӣ суҳбат менамоем. барои иштирок дар барнома даъват шуданд Абдусаломзода Шаҳриёр, Мирзозода Шаҳло ва Қозиён Шарифқозӣ, омӯзгорони Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. Шуморо ба телевизиони Тоҷикистон хушомадед мегӯем. мафҳуми ваҳдати миллиро чӣ гуна шарҳ медиҳед? албатта сулҳу ваҳдат ибораҳое мебошанд ки бо ҳам наздик ҳастанд ва дилчасп ҳастанд, дилнишин ҳастанд ва хело ҳам зебо садо медиҳанд ва шунавандаро ба фикре водор месозанд ки яъне мафҳуми сулҳ чист ва ваҳдат чист. албатта сулҳ ин оштиву фарзонагӣ, якдигарфаҳмӣ ва талабгори осоиштагӣ буда содиқ будани ҳар як шахсро ба ватан дар худ таҷассум менамояд. ваҳдат бошад ин бо ҳам омадан, иттифоқ будан, дӯстӣ, бародарӣ халқҳои дунё ва инчунин амну оромӣ дар сартосари кишварҳои ҷаҳон мебошад. албатта ваҳдат худ беҳтарин неъмати ҳаёти инсон мебошад ки аз орзуи ормони миллати мо ва ҳар як миллате ки дар ҷаҳон арзи ҳастӣ менамоянд ва таҳкими давлатдорӣ, наҷоти миллат, рушду нумӯи Тоҷикистони азизамон ва ҳастии инсон дар ҳар давру замон мебошад. имрӯз албатта боиси ифтихор аст ки иттифоқ будани миллати тоҷик, сарҷам будани миллати тоҷик, пойдор будани сулҳ ва ваҳдат Тоҷикистони азизро дар арсаи байналхалқӣ ҳамчун кишвари ваҳдатофар, ҳамчун кишвари ватандӯст, ҳамчун кишвари сулҳофар дӯст медоранд, эътирофу эътиқоду эҳтиром мекунанд. пеш аз ҳама бо меҳмоннавозӣ, пеш аз ҳама бо инсондӯстӣ ва пеш аз ҳама бо эҳтироми сарвари хеш. албатта аниқ ва дақиқ мо гуфта метавонем ки дар сурате ки ваҳдат дар ҷомеа пойдор бошад, давлату миллат ҳамон лаҳза рӯ ба инкишоф меёбад, тараққӣ меёбад ва ба натиҷаҳои назаррас ноил мегардад. албатта асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз суханрониҳои хеш баён медоранд ки ҳар як инсон дар ҷомеа дарахтеро ба камол мерасонад ки аз он соли як маротиба мевашро мечашад ва имрӯз ниҳоле низ дар ҷомеа ҳаст ки мунтазам аз он, доимо аз он мо ширинашро мечашем. ин бошад ҷомеае ки имрӯз Тоҷикистони азиз ва он соҳиб аст ва онро мо аллакай чашида истодем ва кӯшиш мекунем ки ҳеҷ вақт ба решаи он чизе нарасад. албатта ин гуфтаҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. ғайр аз ин мо бо як эътиқод, бо як боварӣ бояд чунин ҳам бошад ки насли наврасро тарзе дар бораи ваҳдат, дар бораи сулҳ, тарзе ба онҳо фаҳмонем, тарзе ба онҳо пайгирӣ намоем ки насли наврас хуб шукронаи чунин замон кунанд, шукронаи чунин даврон кунанд, шукронаи чунин ваҳдат кунанд ва оянда ба ватану давлати хеш содиқона хизмат намоянд. албатта шумо ки дар бораи ваҳдати миллӣ моҳият ва муҳтавои он масъалагузорӣ ҳаст, бо гуфтаҳои шоири форсу тоҷик классик Саъдии Шерозӣ гуфтаҳои шоирро
ёдрас кардани ҳастам ки дар пештоқи созмони милали муттаҳид чунин дарҷ гардидааст ки он моҳият ва муҳтавои ваҳдати миллиро фарогир аст ки аз дӯстии халқҳо иборат аст. бани одам аъзои якдигаранд ки дар офариниз як гавҳаранд. чу узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. то ки аз меҳнати дигарон беғаме нашояд ки номат ниҳанд одамӣ. мегуфтед ки дар тоҷикистони соҳиби истиқлол рӯзи ваҳдати миллӣ ба кадом хотир таҷлил карда мешавад? ваҳдати миллӣ яке аз идҳои муҳими давлатӣ ва умумимиллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. ин рӯз рамзи сулҳ, ризоият ва ҳамдилии тамоми мардуми Тоҷикистон мебошад. артиши миллӣ, низоми маориф ва тандурустӣ рушд ёфт. сохтмони нерӯгоҳҳо, роҳҳо, иншоотҳои зиёд ва муҳим шурӯъ гардид. ваҳдати миллӣ барои ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон албатта рамзи зиндагии осоишта, нишонаи хештаншиносии миллӣ, пояи сулҳу субот дар ҷомеа ва рушди соҳаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ гардид. ҳадафи асосии ваҳдати миллиро шумо дар чӣ арзёбӣ мекунед? ҳадафҳои асосии ваҳдати миллӣ аз инҳо иборат мебошанд: таъмини сулҳу субот ва амнияти миллӣ. яъне маҳз дар заминаи ваҳдати миллӣ низоъҳои дохилӣ, низоъҳои иҷтимоӣ пешгирӣ карда мешаванд. ҳадафи дигар ин барқарор ва таҳкими якпорчагии миллӣ. он ба ҳамгаронии ҳамаи миллатҳо, қавмҳо ва гурӯҳҳои иҷтимоӣ равона шудааст, то ҳама худро як қисми ягонаи миллат эҳсос намоянд ва баҳри амалӣ намудани як ҳадафи умумӣ, пешрафти ватан, саҳми арзандаи худро гузоранд. дар заминаи ваҳдати миллӣ соҳаҳои ҳаёти ҷомеа аз ҷумла иқтисодиёт, иҷтимоиёт, фарҳанг, сиёсат рушд ва камол ёфтанд. бюҷети давлат ғанӣ гардид. хуб, ҳадафи дигар ин баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва масъулияти шаҳрвандӣ. яъне дар заминаи ваҳдати миллӣ шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, баланд бардоштани ҳисси миллии онҳо тарбият карда мешаванд ва бадин васила ваҳдати миллӣ эҳтиром ва ҳифз мегардад. мегуфтед ки кадом арзишҳо дар пояи ваҳдати миллӣ қарор доранд? албатта арзишҳое ки дар пояи ваҳдати миллӣ қарор доранд асосан самтҳои бениҳоят муҳим, пеш аз ҳама таҳкими суботи иҷтимоӣ, ягонагии мардум ва рушди давлат ба ҳисоб мераванд. якчанд арзишҳое ҳастанд ки бевосита ҳамчун ба ваҳдати миллӣ хело ҳам мансубият доранд. ин якум пеш аз ҳама меҳанпарастӣ, яъне ки ватандӯстӣ. меҳанпарастӣ на танҳо муҳаббат ба ватан аст, балки маънои масъулияти баланди инсониро фарогир мебошад ки пеш аз ҳама инсон дар ҷомеа ба ҳифзи манфиатҳои миллӣ фаъол бошад ва яквақта иштироки фаъолона дар рушду нумӯи ҷомеа ки он самтҳои сиёсӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва ғайраҳоро фарогир мебошад. дуюм бошад дар бораи арзиш ин сулҳ ва субот мебошад ки сулҳ ва субот ин на танҳо набудани ҷанг нест дар ҷомеа. ин албатта фароҳам овардани муҳити боэътимод, амният ва имконият барои ҳамзистӣ мусолиматомез мебошад. ваҳдати миллӣ ана дар пояи арзишҳои умумимиллӣ рушд меёбад ва ташаккул меёбад. дигар арзиши муҳим
ин арҷгузорӣ ба забон, таърих ва фарҳанги миллӣ. имрӯз мо хушбахтона бо забони тоҷикӣ ҳарф мезанем, гуфтугӯ мекунем. албатта ин яке аз арзишҳои муҳим дар тоҷикистони азиз, дар миёни тоҷикону тоҷикистониён мебошад. забони давлатӣ ҳамчун як рамзи асосӣ ваҳдати миллӣ ба ҳисоб меравад ва ҳамчун воситаи ягонаи муошират ба ваҳдати миллӣ чӣ кор мекунад? албатта мусоидат мекунад. бузурги пешвои муаззами миллате мебинем ки наврӯзи байналмилалӣ мубаддал гардидани наврӯзе ки аз қадимулайём дар мо чӣ буд вуҷуд дошт. имрӯз тамоми ҷаҳон эътироф мекунад ин чизо. таҳаммулпазирии ин қобилияти зист дар ҷомеа аст ки дар он инсонҳо дорои ақидаҳои гуногун мебошанд. арзише ки ба ваҳдати миллӣ дахл дорад ин ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд аст ки конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон соли 1994 қабул карда шудааст. албатта боби дуюмаш бевосита ба ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд бахшида шудааст ки ҳуқуқу озодиҳои инсон арзиши олиро соҳиб мебошанд. аз ин рӯ пешбурди давлатдорӣ бо такя ба конститутсия ва риояи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ин яке аз арзишҳои муҳими ваҳдати миллӣ мебошад. дигар истиқлолият ва ҳифзи манфиатҳои миллӣ. ин бузургтарин арзише аст ки ба ваҳдати миллӣ алоқамандӣ дорад. бидуни истиқлолияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ ваҳдати миллӣ амалӣ намегардад ва истиқлолият шарти асосии ташаккули сиёсати миллӣ ва татбиқи ормонҳои миллӣ мебошад. дар баробари дигар қишри ҷомеа нақши ҷавононро дар таҳкими ваҳдати миллӣ шумо чӣ гуна арзёбӣ мекунед? ҷавонон нерӯи созандаи миллатанд бале. ва дар таҳкими ваҳдати миллӣ албатта нақши калидӣ доранд. онҳо метавонанд пешсафи сулҳ, ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтироми арзишҳои миллӣ бошанд. дар корҳои ҷамъиятӣ, фарҳангӣ ва илмӣ фаъолона иштирок намоянд. паёми ваҳдат ва якпорчагии миллиро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва муҳитҳои гуногун паҳн намоянд. ба иғвоҳои душманон дода нашаванд ва бо донишу маърифат худро аз таъсири ғаразнок эмин доранд. ва албатта дар ин ҷо масъулияти зиёд дар тарбияи ҷавонон ба омӯзгорон дода мешавад ки пеш аз ҳама ҳар яктаи мо вазифадор ҳастем ки ҷавононро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ, хештаншиносӣ ва маорифпарварӣ тарбият намоем. хизматҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар ҳифзи ваҳдати миллӣ шумо чӣ гуна арзёбӣ мекунед? хизматҳои пешвои муаззами миллат дар ҳифзи ваҳдати миллӣ васо арзанда ҳастанд. хуб фаноёбии давлатеро мебинем ки дар он ваҳдати миллӣ вуҷуд надорад. ваҳдати миллӣ ва давлат мафҳумҳое ҳастанд ки байни ҳам пайванди ногушастанӣ доранд. давлатро бе ваҳдати миллӣ ва ваҳдати миллиро бе давлат тасаввур кардан ғайриимкон аст. маҳз бо кӯшишҳои доимӣ ва хизматҳои бузурги президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кишвар муҳити боварӣ, сулҳу оромӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, бахшиши якдигар вусъат ёфт. ваҳдати миллӣ устувор гашта осудаҳолии мардум таъмин гардиданд. дар солномаи таърих 27 июни соли 1997 бо ҳарфҳои зарин сабт гардиданд. сиёсат, таҳаммулпазирӣ, матонату мардонагӣ, далерӣ, дурандешӣ ва ғамхории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки тоҷикистон ва миллати тоҷик
ба чунин комёбиҳо ноил гардиданд. Якпорчагии сарзамин таъмин гардид, гуногунандешии сиёсӣ кафолат дода шуд. Ваҳдати миллӣ ба давлату миллати тоҷик сулҳу субот, оромӣ, ҳамдигарбахшӣ, фаъолияти муътадили мақомоти ҳокимияти давлатӣ, рушду инкишофи соҳаҳои маориф, фарҳанг, иқтисод, инкишофи соҳаҳои сайёҳӣ, варзиш ва ҳаёти солим, баланд гардидани фарҳанги миллӣ, рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат, бунёди нерӯгоҳҳои барқии обӣ, бунёди обанборҳо, роҳу пулҳо ва дигар инфраструктури хоҷагии халқро таъмин намуд. дар маҷмӯъ ваҳдати миллӣ омили асоситарини рушди давлату миллати тоҷик гардида, расидан ба ин рӯзҳои хушбахтӣ нақши пешвои муаззами миллат бениҳоят марказӣ ва калидӣ ба ҳисоб меравад. имрӯз тоҷикистона тамоми ҷаҳониён мешиносанду эътирофу эҳтирому эътиқод меёранд. саҳми пешвои миллат дар таҳкими ваҳдат бениҳоят гуфтаниҳо зиёданд. аммо ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳқиқотҳои илмӣ собит сохтанд. аз таҷрибаи ҳаррӯза мо мебинем, ки бениҳоят дар вақтҳои мушкилӣ ҷони худро дариғ надошта, барои Тоҷикистон ман сулҳ меорам гуфта, барои қавми, барои ваъдаи худро дар назди миллат иҷро карда, ҷонисориҳои зиёд карданд. мо бояд чӣ кор кунем, ки ваҳдати миллӣ дар мамлакати мо ҳифз ва ҳамеша пойдор бошад? ҳар як шаҳрванд арзиши сулҳ ва ваҳдатро дарк намояд ва барои нигоҳдории он масъулият эҳсос намояд. таҳаммулпазир ва ҳамдигарфаҳм бошем, новобаста аз миллат, забон, маърифати ҳуқуқӣ ва сиёсии ҷомеаро баланд бардорем, ба қадри сулҳу оромӣ расем. дар ҷомеае ки мо мақсадамо ки бунёди ҷомеаи ҳуқуқ бунёд, демократӣ, дунявӣ, соҳиб ихтиёр ва ягона аст, ва ҷомеае ки мо дар амал татбиқ намоем ва созем ва хушбахтона ба ояндаи миллат, ба ояндаи насли наврас саҳми воқеан мусбӣ гузорем, чӣ бояд кард? пеш аз ҳама ин масъулияти баланди инсонӣ аст. дуввум, худшиносию худогоҳӣ ва ватандӯстии мо воқеан бошад. амали мо бо гуфтор мо, бо қалба мо якзайл бошад. ба давлату миллат содиқ бошем, ба қадри меваҳои истиқлол расем, бо дар назардошти вазъияти имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳонӣ мо бинем ки дар ҷомеаи ҷаҳонӣ чиҳо шуда гузашта истодааст. софдилона, якрӯя, содиқона меҳнати ҳалол қатӣ ҳаз як инсон аз хурд то бузург худро мусбӣ муаррифӣ кунем ва дар чорчӯбаи муқаррароти қонун Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун сарчашмаи кору фаъолияти ҳаррӯзаи худ қарор дода, рӯ ба инкишофи Тоҷикистон азиз саҳми мусбӣ худро гузорем. чӣ хеле ки пешвои муаззами миллат иброз медоранд, ҳамеша Тоҷикистон ба пешу ба пешу бо ба пеш. ташаккури зиёд барои иштирок дар барнома ва ибрози андешаҳои муфиду зарурӣ. хушомадед ба телевизиони Тоҷикистон. мову шумо бояд шукронаи сулҳу амнияти кишвар ва ваҳдати миллиро ҳамеша ба ҷо оварем, таъкид медоранд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. расидан ба қадри ин ҳама неъматҳо ки бо заҳматҳои пешвои миллат насиби мардуми сарбаланди тоҷик гаштааст, вазифаи ҳар як сокини кишвар мебошад. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи сиёсат ва ҷомеа ба анҷом мерасад. хайр, саломату сарбаланд ва бо барномаҳои телевизиони Тоҷикистон бимонед.